ин орзумандони сафари Русия баъди талаби аҷонсии авиатсияи гражданӣ аз ширкатҳои ҳавоӣ ба умеди чиптаи арзонтар ба ин ҷо омаданд. аҷонсӣ чанд рӯз пеш аз 4 ширкати ҳавоии русӣ ки аз Тоҷикистон ба Русия парвозҳои чартерӣ доранд, талаб кард нархҳоро поён баранд. аммо сокинон мегӯянд тағйири зиёде нашудааст. вазъияти билет ва ҳазби нозӣ 8,500 наози гуфтаесан 8,500 неста ки он билета бигирӣ 8,500 да 19 гуфтаесан ака омадем раво маҳкам шид дубора натунистем. шоҳин аҳмадов 2 ҳафта боз аз ноҳияи Файзобод ба Душанбе барои харидани чипта меояд. мегӯяд аз бонк қарз гирифтааст то ба Русия равад. то 1 июл ҳама ҷо фурӯхта шидагиай. ҳамаон бар нархи барзиёд фурӯхтагиам. имконият надорем қарз кардем пулам ёфтем нест. шикояти сокинон дар ҳолест ки мақомот гуфтанд ҳоло вазъ дар бозори чиптафурӯшӣ нисбат ба чанд рӯзи пеш беҳтар шудааст. дар аҷонсии авиатсияи гражданӣ ба радиои озодӣ гуфтанд баъди ҳушдори онҳо ба 4 ширкати ҳавоии русӣ ки аз Тоҷикистон ба самти Русия парвозҳои чартерӣ анҷом медиҳанд, нархи чиптаҳо ба таври чашмрас поин рафтааст. онҳо гуфтанд ки акнун ин ширкатҳо чиптаҳои парвозҳои чартериро аз 8,500 сомонӣ зиёд намефурӯшанд. як боздиди мо аз чанд нуқтаи фурӯши чиптаҳо дар шаҳри Душанбе ҳам нишон дод ки нархи билетҳо дар парвозҳои чартерӣ ба шаҳрҳои Русия аз 7000 сомонӣ то 8900 сомонӣ арзиш дорад. аммо сокиноне ки мехоҳанд ба Русия сафар кунанд мегӯянд ин нарх барояшон гарон ва мушкили дигари онҳо камчини билет аст. ақаллан 5000-4000 шава ҳамон мо например ақшлоқ омадагем 5 кас ҳамамо ман қарз гирифтаги омадагем 5000-6000 гирифтагем гуфтам билет арзон мешава омадем 8600 боло. парвозҳои доимӣ ба Русия баъди 1 соли баста будани роҳи ҳавоӣ аввали моҳи ҷорӣ оғоз шуданд. ҳоло дар як ҳафта 2 парвози маъмулӣ аз сӯи ширкатҳои Somon Air ва Ютейр анҷом мешавад. парвозҳои чартериро асосан ширкатҳои Русия анҷом медиҳанд. мушкили дастрасӣ ба чипта ва гаронии нархи он муҳоҷирони меҳнатиро дар ҳолати ногувор қарор додааст. аз як тараф маҷбуранд ба Русия раванд, аз сӯи дигар билет харида наметавонанд. амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, радиои Озодӣ, Душанбе.